бинобар аҳамияти муҳим доштани сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ҳаёти шахсии ҳар як фард дар ҷумҳурии Тоҷикистон санадҳои меъёрии ҳуқуқии муайяне мавҷуданд, ки ҳамчун заминаи ҳуқуқӣ барои таъмини ба қайдгирии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ҳифзи манфиатҳои қонунии шаҳрвандӣ мусоидат менамояд. дар шаҳри Ҳисор 12 ҷамоати шаҳраку деҳот фаъолият доранд, ки аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳр дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ба қайдгирии давлатии 4 намуди сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ки ин ҳам ба қайдгирии давлатии таваллуд, никоҳ, вафот ва муқаррар намудани падариро ба ҷо меоранд. дар 11 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Ҳисор ва 12 адад ҷамоатҳои шаҳраку деҳот 7473 адад кӯдакони навзод ба қайд гирифта шуд, ки аз он 2172 ададашон дар асоси номгузории миллӣ номгузорӣ карда шуданд ин кӯдакони навзод. Ва мо боз ҳам кӯшиши зиёд ба харҷ дода истодаем, ки то ин ки фарзандои мо имрӯз номи миллии тоҷикиро ба худ қабул кунанд ва ба фарзандои худ номи нек гузоранд падару модарон. ба замми ин боз ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ 697 адад шаҳрвандон муроҷиат карданд оиди иваз намудани насаб, ном ва номи падарӣ. ва аз ин 697 ададаш тақрибан 100 ададаш номгузории анъанаи миллиро қабул карданд ва боз ҳам ҷавоное ҳастанд, ки нав ба синни 16 расидаанд, вале мувофиқ набудани ном ба худашон ва гӯшхарош будани ном онҳо ба мо муроҷиат мекунанд, ки то ин ки номи худро иваз намоянд. ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хирату фарзона сарчашма мегирад. аз инро месазад, ки дар бораи солимии ҷомеа пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандӣ саҳмгузор бошанд. дар 11 моҳи соли ҷорӣ дар шаҳри Ҳисор 2206 адад ақди никоҳ ба қайд гирифта шуд, ки нисбати соли гузашта 267 адад ақди никоҳ зиёд ба қайд гирифта шуд. бо ҳамаи ин ҷавонон мо суҳбатҳои пешакӣ аввал мегузаронем, то ин ки оилаи мустаҳкам барпо кунанд ва фарзандои нек ба дунё оранд, чунки оилаи солим ҷомеаи солим мебошад. вақте ки ҷомеаи мо солим мебошад, давлати мо солим мебошад. кормандон ҳамарӯза дар бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди аз қайди никоҳ гузашта, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳои муфид медиҳанд.